ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Дар субҳи соҳӣ қарор дорем ва хостам ба саволҳои бародароне ки дар комментария ба мо нависондаанд ҷавоб гардонам. савол: хоб дидаам ду ошиқ ба дарьё бо хурсандӣ санг мепартофтанд ва дар соҳили дарьё хурсандона қадам мезаданд. ва боз хоб дидам ҳардуи ин ошиқ дар миёни гулҳо нишастаанд. хоб дидаам ба хонаамон хостгор омад барои хоҳарам. ман барои дидани домодшаванда берун баромадам ва ӯро дидам ва ба назди хоҳарам омадам. ҷавонро бинобар пешонии васеъ доштанаш тамасхур кардам. илтимос таъбири хобамро нависед. ин хобро якчанд маротиба дидам. таъбирашро меҷӯям. саволи дигар: ассалому алайкум, ман мард ҳастам. агар дар хоб ба касе ки мешиносиш падар лаънат гӯӣ ва ӯ ҳамчунин ҷавоб гӯяд, чӣ таъбир дорад? саволи дигар: бародаре пурсидааст ҳамон дар хоб чӣ таъбир дорад? ин ду саволҳое ки дар комментария омаданд, иншоаллоҳ ба хоси аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу ҷавоб мегардонем. бародаре пурсидааст ҳаммом дар хоб чӣ таъбир дорад? дар хоб дидани ҳаммом бо зан алоқамандӣ дорад. агар ҳаммом зебову хушбӯй бошад, пас зани нафаре ки чунин хоб дидааст хислатҳои неки инсонӣ дорад. ҳамзамон хоб дидани ҳаммом ба оромиш ва пешгирӣ аз бадиву ҷаҳолат аст. нафаре дигар хоб дидааст ба хонаашон хостгор омадааст ва ӯ барои хоҳараш омадааст ва вақте ки ин бо ҷавон шинос мешавад ва бармегардад ва ба хоҳараш тамасхур мекунад, оиди пешонии ҷавон. албатта ба аввалан хостгор омадан барои хонаи шумо ба хонаи шумо ин нишонаи чиро дорад? агар хоҳари ту ба балоғат ва ё ба синни издивоҷ расида бошад, ба ӯ издивоҷро ҳадя мекунад ва агар нарасида бошад, ин ба худи шумо дахл дорад, зеро дидани пешонӣ ба шодӣ ва ба фарзанди тавонгар табдил мегардад. ҳамзамон ба мартаба ва мақоми боло низ табдил мегардад. ва дар саволи дигар зикр кардааст ки ду ошиқро дар миёни соҳили дарьё ва дар мобайни гулҳо дидаам ва пурсидааст чӣ таъбир дорад? дидани ошиқ дар ёр дар хоб дар аҳду вафо бо қароре бошад. агар бубинӣ ошиқоне муштоқе бо ҳам расидаанд, ин амнияти туро таъмин буданро ишора мекунад. ва агар дар хоб онҳоро дар булҳавасӣ бубинӣ, барфасодӣ ва беканорӣ дар зиндагӣ бошад. саволи дигар гуфтааст: ман касеро лаънат мекунам ва ӯ ҳамчунин посух мегардонад. албатта чуноне ки лаънат дар бедорӣ манфӣ аст, дар хоб низ манфӣ қарор дорад. агар ту лаънатро бо яке аз шиносҳоят бигӯӣ ва ӯ ба ту бигардонад, бо эҳтиёт ва ботиқона бояд сухан гуфт, зеро онҳо ба ту хиёнат мекунанд ва ҳамчунин аз онҳо муносибатҳои сарро интизор бошед. ва агар лаънатро ба одами бегона гӯед ва бегона барои шумо лаънат гардонад, ин маънои онро дорад, ки шумо дар зиндагӣ ба касоне такя мекунед. ин буд таъбири хобҳое ки дар комментария ба мо омада буд. бо хоси аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу ҷавоб гардондем. боқӣ сарбаланду пирӯз, хонаобод. худованд нигаҳбонатон бод.